ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. ман гӯспандо маҳӯй кардам. дина як гӯспандмон таваллуд кардаги буд дар оғул набировардад демиш. ҳозир медирам ҳамроҳ кубини ман надидамш. ҷоҳон мебирояд намебирояд. ойра да иҷа рискадия дарша ҳуҷма бировардамаш. ин аста ин дар берун ҳавои тоза бугардаед дау дурун дамад мегирад. бачашта чикмакае ина гӯспандо мурғомон ку инами одамхири тайёр шуд. яъни чӯй дасти мара намебинед. ай гӯспандо наметарсам, ай мурғо метарсам. ина дидиша мара нигоҳ кун чихел мезанам. мара ҳол беҷама телефонро бикашам. бечораи кӯдакон ку метарсан. ай ҳами дурги бина кӯдакон аю худ ман ку инами мурғо медованд. айми поомон кандан мегиранд. ваҳшиё ба худои дасти пома ларза гирифт. неки аддуши неки ба амтиёқ шапидмаш. бизичара рақс шавем. бизича рақс дорад. рақс дора бизича. ҳашм ба телефон ба пеш. ай пишти почам канда мегирифт. ай бурукум кашид ки дидимаш. нам хали хай ё бухӯран да иҷа ов доран ҳозир боядам пастарак овшон мекунам. мустафо да бери бозӣ дора дар роза ҳуй. фотима хаштоқа дар хона, муҳаммад дар мактаб. ҳамин чур ҳаминҷам бимонам ки дар кор мешавад. мустафоро бугум дар розаро маҳкам кунам. гӯспандо набироянд раванд. бо дар ҳамин ҳоли я барбари ҷопри я хайбо ҳаминҷа бо гӯспандкоиро бигирим ба сар. авқоти аловӣ мефурад ки тамошобиноҳоли чӣ мекунам. ҳамин барфо ов шавад. нон мепазам дар алову ҳар кор мекунам. тамошобино имрӯз питса кардам. якта обычный барои бачаҳома, якта дига хати гриби мекунам барои хидмат. гриби ма ҷӯшондум камтар. ҳозир ина бирёнишка дестам. тамом дар болои хамир мерезимаш. анаи питсаи хидма бине тамошобино ба қонуни қоидаш дар духовка бимонамаш. аввал решётка чаша бимонам. листои духовкам ки майдакай ҳар хела формаҳо харидам. ина питсаи бачаҳом мулоимаки хушро омада. ё бихӯранд ура барои бегаҳи худам мондам. обеда дута питса кардам. яташа уна барои худам ё гриби намехӯранд. гриби доша барои худам мондам. мо колбаса намехӯрем мутаассифона. мо бе колбаса мехӯрем. як бор ба фарш кардам нахӯрда будам. ними обычный питса сиркати. رمضان أهلا مرحبا قد جئت نورا طيبا هلت بشائرك الندى يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا رمضان أهلا مرحبا قد جئت نورا طيبا هلت بشائرك الندى يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. ана инои бачаҳом размерои пошон ба хушрувак. ино ё беҳад хушрувак. ҳозир ҳамаша кушода нишон метинтона ҳама ҳафша ҳама чӣ ҳаст. тамошобино бовар нешмо кор да медироен. ҳам барои худтон ҳам барои фарзандотон либоса тамоми чӣ ҳастай. акӯма нав бигем ки адресои патинкаву либосаша нав ёфтам. бачаҳом да майка заказ кардам. кросовка заказ кардам. худам да духтёй бо новинка заказ кардам. ана ҳар чӣ заказ кардам. хулоса озина нишон метим ҳамаша подробности гав мезанам. бо инаи гелои нав гирифтам барои хидмат. ҳама инамёра хулоса нав гирифтам. баъд сетаи дига пробни гирифтам. анака майкоҳо ҳозир ма ҳамаша аввал нишон метим. баъд нархоша мегум. нархо ина ҳастанд. нархоро мегум.
майкаҳо аҷоибот хебе мулоимак чанд намуд чихе бугум ҳам майкаҳои хушрӯ буд дар пешушон Микки Маус, динозавр ҳам халино буд. Ман ака гуфтам бесурат бигирам хали ситорачаша ина меша барои бачаҳома вибр кардам. Иш ай Муҳаммадай, ина иш ай Мустафоай ба фикрам ҳозир хато накунам. Иш ай Мустафоай майдатара ҳами размеротона бояд оне размерои яташ 122 яташ 128 заказ кардам. Ина ай Муҳаммада Мустафо ана красовкиёра бинед хеле упаковкаи хушрӯ дай параш фаберлик наистаки упаковкаошон беҳад махбул шуд сеткачакошон. Анаи уже фаҳмидем дина пӯшонда будам шона навбаро духтам. Ина инош ай Муҳаммадай, инош ай Мустафо. Ана би барои ҳами вақти тобистонай ба фикрам ҷакош кожни ина ҷош латтаҳай даруншам беҳад хушрӯ баъд резини таҳшам мустаҳками хушрӯ. Муҳаммада 35 заказ кардам, Мустафода 33 удобни хушрӯ худошон мепӯшанд. ҳама яҳоз ман нархоша мегум барои ки ӯ кара нархора нагуфтам. ҳам смс фақат нарх пурсидагиян дар ватсапам гуфтам обязательно анака нархоя гуфтан дар бора. Ба инаи хулоса вая барои гирдои чашмай гел барои гирдои чашм пачти ном дорад. Номи пачти мадина ҳуй кардам. ё ҳамашон салафан печ коғаз печ буданд. мадина ҳуй карда дидам гуфтам хай кана бинам ку и чихема маълумот додан дар кораи кохи кан ман бинам и чия гуфтам беҳад чизи хушрӯ тамошо бино 1299 рубл нархи каталогша айноми ма бо арзон мераватона. агар кадоме заказ кардани боше нигоҳ кунед. хулоса ё саҳар ё бегаҳ датаги чашм мемонӣ ним соат меисте ним соат меисте варами чашма сиёҳи чашма маршинкаи таи чашма полни мегирад. ира бинеку намхеда таи чашм мемонеша ним соат меисте намешӯе. ҳоли ман накардам ягон бор иншоаллоҳ ай ҳами бегаҳ мекунам. беҳад хушрӯ ира бине як аҷоибай охи ҳами хемулоима ки хушрӯакай мумкин да кожа кин як чихе беста ман намедонам ида кожа чихе хушрӯ беста фоидаи зур доштай. ма чанд бор да ҳами рекламаҳо да группаҳои ваё ҳастам директорои калон ҳастам ҳамҷа дароӣ мекунанд ба ай ҳамҷа ман ҳам ёд мегирам ку иш барои чӣ боша хулоса беҳад инами таъриф кардан гуфтам кани биё марам заказ кунам. баъд ҳозир дами ма мегӯем ки чӣ рафтестай автовай креми солнцезащита бояд мо ҳами зимистону тобистон кунем. анаи 30%аш ба фикрам барои зимистонак ма ёра хелаше заказ кардаги ман наомад бором. баъд бояд ки 50 шад ҳар як одам ҳар рӯз пеш ай таналия кардан шумо анами креми солнцезащитара бояд кунед. ма танаша хондам мега ки ҳар як наку Фатима ҳар як 2 соат пас бояд бикунӣ бояд дар афтоб бисёр нагардӣ. ана ҳами афтоб рӯра бигем чӣ мекуна маршинаша бисёр мекуна. ма и саҳрӣ кардам рӯи устали корима давай да офтоб мебиёя. ҳамҷа чой пой тайёр кардам барои кӯдакора даром кардам. хушрӯ беҳад хушрӯ шиш даром ира бинем уже сразу результат маълумай. диде креми солнцезащита баъд инами гело беҳад маҳқулум шидан ҳа
ҳамин гело беҳад маъқулам шидан. ҳамқа буш хушрӯай. Як рӯз Муҳаммад овозӣ кард биромад, и барои кӯдакҳои гел для душай. Муҳаммад овозӣ кард биромад, ман гуфтам ки и ҳар ҷо кадай ҳамун гелои мара расидай чи? Гуфтам ба кадом овозӣ кард ки ҳамин нишон дод. Гашта буша бинам, охи инами тамоми хонаву калидор намта майкаш да буш шиштай. Ҳамқа бӯи бамаза дора. Я ҳодиса. Дута заказ кардам. Я табир рости гап хидмам истифода будам айни гел. Дутаи кара заказ кардам, ба дутаи дига бо айни новинко, айма гелом дига хебдан. Черничный хали буш фасон, буш мейса датана. Инаш анори. Баъд ина як креми барои даст гирифтам. Ина кара да айми крем айми духи гирифта будам. Дая дугонам падаркаш кардам. Ана барои хидма бо заказ кардам. Ҳами бьюти кафе, ҳами цвети розовиш аҷоибот мада маҳқул шид. Ҳамқа нежния хушрӯи ҳастай ки ба инаи вая инаи духира апам гуфт ки ҳамқа духи хушрӯ я бор ай ҳами бигӣ. Гуфтам майли ку ята заказам ку. Айди най ай ҳами задестам. Беҳад буш хушрӯ я софорам буш. Бӯям як чӣ бугум бӯи свежий, нежный, иб камтар сладкий, нежный. Хеле ҳастай ку яхе сарта сразу дар мегира. Ина ухе нестан. Ина хай хулоса. Инами заказ кардам. Ана кози ман нархоша бугум духтари ма чек кардам бурда буша ягонҷо. Чеки мара бурда ай сараки дахтарам чек ма чека бини чӣ кадай духтарам. Хулоса почти 1299 рубл. Айноми ма бо скидка кати беҳад арзон меравад. Да WhatsApp бинависе мегумтон чанд қисм арзон меравад. Ана гел смузи для душ гранат 129 рубл. 129 рубл бо айнои ма арзон меравад. Ана гел для рук инаи барои даст даича 80 рубл наистаги хулоса канази крем барои даст. Ана гел для душ лимонный кекс дуташ ба фикрама дуташ 278 рубл шида инамиё дуташ бо айнои ма шумода арзон меравад. Ана крем для лица солнцезащита 349 рубл. Солнцезащита 349 рубл бо айнои ма арзон меравад. Так, парфюмерия вода для женщин Beauty Fabric Waking. Хулоса инаи азимекум. Як ним азор. Инаи духи як ним азор бо айнои ма арзон меравад. Тона банависеда WhatsApp-ам. Пробнико сета пробник гирифтам. Пробнико 50 рубли. Шумо метавонед ки пробник заказ кунед. Чанд та ай кадом ва яки маъқул айтад кунам. Ма 3 намуд пробник заказ кардам бароман. Да и танош наистаги кадом духиёман. Don Leon будай иш Futuria будай иш майда насибиша намедонам чи. Ҳар сешам нежняки хушрӯ 50 рубли. Иншоаллоҳ айёра моли заказ карда бо нишон метавонам кунам. Барои хидмат заказ кардам. Пробнико хулоса пробник майкаҳо для мальчики. майкаҳо 1699 рубли наистага, лекин айноми ма арзон меоянд иё. Так, трикотажные так. Кроссовкиҳои хидмат хай нархоша намегумад. Инами нархи духи
духи дигари ра ози биёвум ҳамун нарха бугум тона бьюти кафера. ина диде ман хато гуфтам. Ман нархҳои кроссовкиёра гуфтам 1699 рубли. нархҳои майко 799 рубли бо айнои ман арзон меояд. нархҳои кроссовкиё 1699 рубли. чизи качественный бренд ҳама вақт қиммате, вале качестваш хушрувай. баъд айнои ман бо арзон меояд. кроссовкиё 1699 рубли, майко 799 рубли. аҳамият надодам, ами гладичея дидама тамом. нархи духи бьюти кафе 999 рубл будай. Бо айнои ман хай арзон меояд. хай ҳозираш дайнамиқа ҳар фақати ман духиё ман нишон метам, ҳамаша нишон метим, бо хела духтаро заказ мекунан. ҳар фақате духиёро ҳамаша нишон битим, скриншот мекунан, заказ мекунан. барои ҳамиқа имрӯзам инаи рексона знаменити ай ҳама бӯи зури зурош дар якум ҷо барои ман меиста. инаи блеск, ай блеск ҳам чандта заказ шудагӣ буд, хай бо кадоме намедонад. инаи хали блеск ҳастай дар рӯ мекунӣ. дида чӣ хел хушрӯе. барои духтарое ки нағз мебинанам хеле чизора. пудра блеск, ина хай духиёи рената сирх савзаш. ина кадомеш маъқулайтона скриншот кунем ва нархша мегум тона. ина духтарои хушрӯи азизу меҳрубон, марҳамат. инаи валентин юдашкинам аҷоибот духи фасонай. тавсия метиҳам барои касоне ки духиро бисёр истифода мебаранд. беҳад бош нежнияки хушрӯай. тамошобинони азиз, албатта ки кадом занҳое ки дар хона нишастанд ва мехоҳанд ки дар хона нишаста маблағҳои хуб ба даст биёранд, марҳамат дар номерои телефони ман бинависед. ҳатман ман шуморо кора омӯхтанаш бепулай кора меомӯзонам. дар командаи худам регистратсия мекунам, якҷоя кор мекунем. ҳамроҳи мо фақат метавонанд шахсоне ки дар тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон, Турсия зиндагӣ мекунанд, метавонанд ҳамроҳи мо кор кунанд. кор бениҳоят осон аст, ҳамаш тариқи телефон аст. дар WhatsApp ма бинависед, бо ҳамаша сода оддӣ карда мефаҳмонамтона.